ё Аллоҳ, ҷомеаҳои мо то он дараҷаи набудани рашк расидааст, ки буса кардан, рақс кардан, дашном додан, ғайбат кардан ва бисёр гуноҳҳои дигар дар пахшҳои мустақим амалӣ мешаванд ва дар тамоми дунё нашр мешаванд. ё Аллоҳ, моҳияти мо куҷо шуд? оё мо дар ҳақиқат дарк мекунем он чизеро ки дар атрофи мо рух дода истодааст? агар ислом дар қалбҳоямон мурда бошад, пас куҷо шуд шаъну шарафи худододии худи мо арабҳо? Нахуд ки то ин дараҷа мо мардии худро аз даст дода бошем. куҷо шуд дини мо? куҷо шуд мардонагии мо? қасам ба Аллоҳи бузург, ҷомеае ки аз чунин ҳоли худ ризо бошад, дар он хайре вуҷуд надорад ва он ҷомеа лоиқи мавҷудият нест. ва набояд умедвор шуд ки дар яке аз рӯзҳои хуб дар он рашк пайдо мешавад ва ғолибиятро меорад ба ислом. ва бо ин восита яҳудиҳо, насрониҳо ва думравони онҳо дарёб карданд аз навсозии ҷамоатҳои моро ва нобудсозии суннатҳои неки моро. ва дине нест, бузургие нест ва ҳатто камтарин эҳтироме нест. ҳамону онҳо барҳам дода истодаанд. ҳамону онҳо барҳам дода истодаанд накӯкории моро, барҳам дода истодаанд покдоманӣ ва боҳаёии моро. ҳама рӯза ба ҷавондухтарон ва ҷавонписарони мо намоиш медиҳанд ин ҳама тасвираҳои бешармона ва занҳои лучу урёнро, то ки дар қалби онҳо ҷой кунанд зуҳуроти пасттарини қафуравӣ ва бадахлоқиро. ва бо такроршавию давом ёфтани ин амалҳо дар ҳаёти мо беҳаёӣ ва фасодӣ амалҳои оддию муқаррарӣ хоҳанд шуд ва накӯкорӣ дар ҳаёти мо қафомонда хоҳад шуд ва шарму ҳаёт табдил меёбад ба канораҷӯӣ ва покдоманию поксириштӣ бошад мубаддал мегардад ба кӯҳнапарастӣ ва аблаҳӣ. лек мо бошем то рафт ақибнишинӣ дорем ва ҳатто бо онҳо созишномаҳо мебандем, умед баста ба он ки онҳо аз мо ризо хоҳанд шуд. лекин оё онҳо аз мо ризо мешаванд? ман ба шумо мегӯям ки кай онҳо аз мо ризо мешаванд. онҳо ризо намешаванд то он даме ки фасодӣ ва бадсириштӣ дар хонаҳои ҳар яки мо пайдо нашавад. онҳо ризо намешаванд то он даме ки одамон дар кӯчаҳо, дар боғҳо ва дар деворҳои масҷид зино накунанд. қасам ба Аллоҳ, онҳо аз мо ризо намешаванд ҳатто то он даме ки падар ба духтараш нагӯяд бо ҳамроҳии рафиқонат нишаста дер накунӣ, боз моро дар назди ҳама шармандаву доғдор накунӣ. оё медонед ки кай онҳо аз мо ризо мешаванд? аз мо ризо мешаванд ҳамон вақте ки тамоми мусалмонон яҳудӣ, насронӣ ва кофир бишаванд. танҳо дар ин ҳол онҳо аз мо ризо мешаванд. танҳо дар ин ҳол аз мо ризо хоҳанд шуд. Аллоҳи таоло мегӯяд: ва яҳудиёну насрониҳо аз ту хушнуд нахоҳанд шуд то он даме ки дини онҳоро пайравӣ накунӣ. бигӯ, ҳидояти Аллоҳ ҳидояти рост аст. агар баъди оне ки ба ту илм омадааст ба онҳо пайравӣ кунӣ, пас ба ту аз ҷониби Аллоҳ ёвару мададгоре нахоҳад буд.